грантҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон барои солҳои 2025-2030 таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида. Мақсади он ба фароҳам овардани шароит барои амалӣ намудани ҳуқуқ, имкониятҳои иқтисодии занон, таъмини иштироки баробари онҳо дар ҳаёти ҷомеа, баландбардоштани қобилияти рақобатпазирии занон дар бозори меҳнат, рушди ҳунарҳои мардумӣ, ба шуғл ва касбомӯзии фаро гирифтани занону духтарон, ташкили ҷойҳои навикорӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон нигаронида шудааст. Аз соли 2025 то соли 2030 ҳар сол ба андозаи 15 миллион сомонӣ барои ташкили 200 гранти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занон равона мегардад, ҷудо карда мешавад. Бо дастури бевоситаи пешвои миллат, грантҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 120 грант ба маблағи 5 миллион сомонӣ дар соли 2024 ба 200 грант ба андозаи 15 миллион сомонӣ дар соли 2025 расонида шуданд. яъне ҳаҷми грантҳои президентӣ 3 баробар зиёд карда шуд. ҳангоми ҷудо намудани лоиҳаҳои грантӣ ба табақаҳои осебпазири аҳолӣ, занони дорои имконияташон маҳдуд, онҳое ки аз уҳдаи татбиқи лоиҳа мебароянд ё барои таъмини шуғлнокӣ чунин занон равона шуда, занони кӯдаки маъюб дошта, инчунин лоиҳаҳои инноватсионӣ ва рушди соҳаи касбу ҳунарҳои миллӣ афзалият дода мешавад. ёдовар бояд шуд, ки чунин маблағҳои грантӣ аз соли 2006 то ин ҷониб дар ҳаҷми 30 миллион сомонӣ ба 1185 нафар занон ҷудо гардида ба рушди иқтисодии оилаҳо ва фаъолияти соҳибкории занон мусоидат намуд.